тамошобиёни гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навид аст мустақиман манзури шумо дар студия Малоҳат Назар Шозода ва Эмомалӣ Маҳмадлӯ. Салом. 14 март дар Тоҷикистон рӯзи касбии кормандони мақомоти прокуратура таҷлил мегардад. Прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми ягонаи марказоиндашуда мебошад, ки дар доираи ваколатҳои худ риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳоро дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон назорат мекунад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. бо ворид намудани парчами давлатӣ маҷлиси тантанавӣ бахшида ба иди касбии кормандони мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури роҳбарият ва собиқадорони мақомоти прокуратура оғоз гардид. прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал полковник адилия Ҳабибулло Воҳидзода кормандон ва собиқадорони мақомотро ба иди касбӣ табрик намуда, доир ба таърихи таъсиси мақомоти прокуратура, хизматҳои бесобиқаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бунёд ва таҳкими мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлол, нақши мақомоти прокуратура дар барқароркунии сохти конститутсионӣ ва сулҳу субот дар ҷомеа, таъмини қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бо ҷинояткорӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, манфиатҳои давлат ва ҷомеа ибрози назар намуданд. боиси тазаккур аст, ки айни ҳол мақомоти прокуратура дар самтҳои назорати риояи иҷрои якхелаи қонунҳо аз ҷониби вазоратҳо, кумитаҳои давлатӣ ва дигар идораҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии маҳаллӣ, мақомоти идораи ҳарбӣ, мақомоти назорат, бонкҳо, корхонаҳо, муассисаҳо, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва динӣ, ҳизбҳои сиёсӣ ва иттиҳодҳои дигар сарфи назар аз тобиати мансубият ва шакли моликияти онҳо аз тарафи шахсони мансабдори онҳо, инчунин ба қонунҳо мутобиқ будани санадҳои ҳуқуқие ки онҳо мебароранд ва назорат ба риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ки арзиши олӣ эътироф гардан аз тарафи ҳамаи сохторҳо ва шахсони мансабдоре ки бо фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ, таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ машғул мебошанд иборат мебошад. дар идомаи маҷлиси тантанавӣ тибқи тартиби муқарраршуда 76 мутахассиси ҷавони прокуратура ки акнун дар роҳи хизмати содиқонаи қонун қадам ниҳоданд, оид ба риояи софдилонаи конститутсия ва дигар қонунҳо, беғаразӣ ва адолат, мубориза бар зидди ҳар гуна қонунвайронкунӣ сарфи назар аз он ки онро кӣ содир намудааст, самаранок бурдани назорати прокурорӣ ва тафтиши пешакӣ, азиз доштани шарафи касбӣ, садоқатмандӣ, тозагии ахлоқӣ ва хоксорӣ савганд ёд намуданд. дар поёни маҷлиси тантанавӣ бо назардошти иҷрои намунавор аз вазифаҳои хизматӣ, меҳнати софдилонаю бенуқсон, ба даст овардани муваффақияти шоён дар пурзур намудани қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ бахшида ба рӯзи кормандони прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон як зумра кормандон ҳавасманд гардонда шуданд. дар сарпрокуратураи ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии муовини прокурори генералӣ, сарпрокурори ҳарбӣ генерал-лейтенанти адлия Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. зимни суханронӣ таъкид карда шуд, ки мақомоти прокуратура ҳамчун яке аз ниҳодҳои муҳимтарин дар таъмини волояти қонун, таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин дар ҳимояи манфиатҳои давлату ҷомеа нақши муассир дорад. фаъолияти садоқатмандонаи кормандони ин ниҳоди бонуфуз ҳамеша ба таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ, таъмини адолату қонуният ва устувории суботу оромии ҷомеа мусоидат менамояд. дар солҳои истиқлоли давлатӣ мақомоти прокуратураи Тоҷикистон чун дигар сохторҳои давлатӣ таҳаввулоти зиёдро аз сар гузаронида, дар ҷомеа ҳамчун ниҳоди мустақил ва ҷавобгӯ ба принсипҳои демократии давлатдорӣ ҷойгоҳи шоиста касб намуд. дар ин давра барои фаъолияти самараноки мақомоти прокуратура заминаҳои устувори ҳуқуқии конститутсионӣ ташаккул ёфта, ваколату салоҳияти назоратию мурофиавии он дақиқ муайян карда шуд.
боиси қаноатмандист ки кормандони сарпрокуратураи ҳарбӣ боиси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ба касб ва эҳтироми воло ба қонун вазифаҳои хизматии худро софдилона иҷро намуда дар таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ саҳми назаррас мегузоранд. дар фарҷоми чорабинии тантанавӣ ба як қатор кормандони мақомоти прокуратураи ҳарбии кишвар рутбаҳои навбатии ҳарбӣ супорида шуд. бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар ва ҳамзамон баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ, таҳкими интизоми ҳарбӣ, тартиботу волоияти қонун, инчунин ошноӣ бо вазъи умумии қисмҳои ҳарбӣ ва шароити хизмат бо иштироки кормандони мақомоти гарнизони Душанбе, назоратии соҳаи низомӣ дар қисмҳои ҳарбӣ ва қисму воҳидҳои ҳарбии Вазорати мудофиа дар минтақаи Рашт вохӯрӣ ва суҳбат бо ҳайати афсарону сарбозон баргузор гардид. гузориши ҳамкасбонамон дар ин хусус. дар асоси нақшачорабиниҳои кории намояндагони сарпрокуратураи ҳарбӣ бо ҳайати шахсии қисми ҳарбии 01-22 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва бригадаи позбоникунандаи сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар вохӯрӣ анҷом доданд. зимни суханронии масъулин таъкид гардид ки роҳбари давлат бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани вазъи хизматии ҳарбӣ барои хизматчиёни артиши миллӣ тамоми чораҳои заруриро дар самти мудофиаи мамлакат равона намуда пайваста дар паёмҳои солонаи худ ба шарту шароити кунунии афсарону сарбозон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. лозим ба ёдоварист ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ки санаи 16 декабри соли 2025 ироа гардид 20% маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбиро баланд бардоштанд. албатта ин иқдом дарак аз он медиҳад ки сарвари давлат ба ин самти муҳиму сиёсӣ таваҷҷӯҳи хоса доранд. дар идомаи вохӯрӣ гуфта шуд ки мо хизматчиёни ҳарбиро зарур аст ки барои ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат пайваста талош варзида сарбозонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ тарбия намоем ва пеши роҳи ҳамагуна қонунвайронкуниҳоро гирифта ба ватану миллати худ содиқ бошем. пас аз анҷоми суҳбату вохӯрӣ бо мақсади аз наздик шинос гардидан бо шароити хизматии афсарону сарбозон аз ошхона ва китобхонаҳои ин қисмҳои ҳарбии дар гарнизони Душанбе қарор дошта дидан намуданд. бояд гуфт ки имрӯзҳо барои адои хизмати ҳарбӣ дар тамоми қисму воҳидҳои низомии қувваҳои мусаллаҳи кишвар тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. инчунин кормандони прокуратураи ҳарбии гарнизони Рашт дар асоси нақшачорабиниҳои тасдиқ гардида дар қисмҳои ҳарбии 02-011 Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳайати шахсии афсарону прапорщикон ва сарбозон вобаста ба мазмуну муҳтавои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбату вохӯриҳо доир намуданд. дар рафти суҳбат бо хизматчиёни ҳарбӣ ба истифодаи оқилонаву сарфакаронаи қувваи барқ ва пурзур намудани назорати он изҳори назар карда шуда инчунин талаботи қонунгузорӣ дар ин самт фаҳмонида шуд. аз ҷумла таъкид гардид ки ҷавобгарӣ барои қонунвайронкунӣ дар самти истифодаи қувваи барқ пурзур карда шудааст ки ҳар яки мо бояд онро қатъӣ риоя намоем. зимнан вобаста ба фаъолияти пурмасъули хизмати ҳарбӣ таъкид гардид ки ҳар як афсару сарбозро зарур аст бо ҳушёриву зиракии сиёсӣ вазифаҳои хизматии худро иҷро намуда дар ҳифзи оромиву суботи кишвар ва ҳимоя аз якпорчагии марзу муқаддаси хеш саҳми арзанда гузорад. аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як гурӯҳи муташаккиле ки ба воридот ва паҳн намудани дорӯи психотропии прегабалин ба истилоъ лирика машғул буданд муайян ва дастгир карда шуданд. аз ин гурӯҳ дар беш аз 1 миллиону 100 ҳазор дона капсулаи дорӯи прегабалин дарёфт ва мусодира карда шуд. нисбат ба 2 нафар ки бо роҳи қочоқ ин маводро ба ҳудуди кишвар ворид намуданд парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. гузориши ҳамкасбамон Сироҷиддин Шакурӣ аз раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар ин бора.
доруи прегабалин ба истилоҳ ҷавонон лирика ки дар тиб барои муолиҷаи беморони гуногуни равонӣ, эпилепсия ва асабониятҳои шадид пешбинӣ гардида, танҳо бо дорухат ва тавсияи табибон фурӯш ва истеъмоли он иҷозат дода шудааст, вале солҳои охир истифодаи ғайримақсадноки ин доруи таъсирнок дар байни ҷавонон наврасон афзоиш ёфтааст. истеъмоли ин доруи сахттаъсир метавонад боиси гирифторшавӣ ба бемориҳои мушкилдавои равонӣ, вобастагӣ ва паст шудани қобилиятҳои иҷтимоию ҷисмонии ҷавонон гардад. То рафт доман паҳн намудани истеъмоли ин доруи сахттаъсири психотропӣ кормандони мақомоти милитсияи пойтахтро дар канор нагузошт. бо мақсади нигаҳдошти солимии ҷомеа, пешгирии наврасону ҷавонон аз гирифторшавӣ ба бемориҳои нашамандӣ, аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як қатор амалиётҳои оперативию назоратӣ баргузор карда шуданд. дар натиҷа як гурӯҳи қочоқчиону паҳнкунандагони асосии доруҳои психотропӣ ки бо мақсади ба даст овардани манфиати калони молиявӣ онро дар байни ҷавонон паҳн месохтанд, муайян ва дастгир карда шуданд. дар рафти коркардҳои оперативӣ сарчашмаи асосии паҳнкунандаи ин доруҳои психотропӣ муайян карда шуд ки Шарванд Аҳроров Сабурҷон Ғафурҷонович санаи таваллудаш 18 марти 1979 бо тахаллуси Азизҷон сокини шаҳри Истаравшани вилояти Суғд муассиси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сабурфарма ба шумор меравад. номбурда гарчанде иҷозатномаи махсус барои воридот ва хариду фурӯши яклухти доруҳои фарматсевтӣ, нигаҳдорӣ ва муомилоти моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои дар тиб истифодашавандаро дошта бошад ҳам, вале зимни амалисозии фаъолияти тиҷоратӣ талаботи қонунро сарфи назар намудааст. дар рафти санҷиш муайян гардид ки тибқи иҷозатнома воридоти солонаи доруи психотропии прегабалин ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми умумии 600 000 дона капсула муқаррар шудааст. аммо номбурда бо мақсади ба даст овардани манфиати калони молиявӣ давоми ҳар 3 моҳ беш аз 1 млн 500 000 дона доруҳои психотропиро бо роҳи қочоқ вориди ҷумҳурии Тоҷикистон намуда, дар дорухонаҳо тариқи дигар ҳаммаслаконаш ба фурӯш мегузоштааст. ҳар сол 5-6 маротиба ба Тоҷикистон доруи лирика ворид мекунанд ва дорухонаҳои шаҳр аз ман омада харидорӣ мекунанд. мутаассифона имрӯзҳо ин дору ғайримақсаднок дар байни ҷавонписарон ва ҷавондухтарон истеъмол шуда боиси вайрон гардидани қоидаҳои ҷамъиятӣ ва бетартибиҳо дар ҷамъият шуда истодааст. дар идомаи коркардҳои оперативӣ нафари дигари воридкунандаи доруҳои психотропӣ Шарванд Қутбиддинов Умедҷон Фурқатович санаи таваллудаш 2 апрели 1988 сокини шаҳри Истаравшани вилояти Суғд дастгир карда шуд. номбурда низ бо истифода аз иҷозатномаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сабурфарма бо роҳи қочоқ доруҳои психотропиро ба кишвар ворид мекардааст. Қурбонов Насимҷон соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри Ҳисор ва Ҳалимов Абубакр соли таваллудаш 1991 сокини шаҳри Душанбе маводҳои психотропиро аз Қутбиддинов Умедҷон қабул намуда, бе дорухат бо нархҳои гуногун ба шаҳрвандон ба фурӯш мегузоштанд. дар умум аз ин гурӯҳи муташаккил 605 800 дона капсулаҳои прегабалин ки 160 килограммро ташкил медиҳанд дарёфт ва мусодира карда шуданд. ман барои хариду фурӯши ин прегабалин машғулам. ман якин фитани шахс прегабалин мегирам 230 сомонӣ 310 сомон мефурӯшам. ҳаминҷа 80 сомон 90 сомон а як қутиш фоида ба даст меорам. инчунин зимни ба фурӯш гузоштани чунин маводҳои психотропӣ Шарванд Назарзода Шаҳбоз сокини 36-солаи шаҳри Душанбе дастгир карда шуда аз номбурда беш аз 9000 адад чунин доруҳои психотропӣ дарёфт ва мусодира гардид. ӯ низ ин маводҳоро аз роҳбари гурӯҳ Қутбиддинов Умедҷон дастрас намуда ба дигар шаҳрвандон ба фурӯш мегузоштааст. дар рафти коркардҳои оперативӣ инчунин Шаҳрвандон Вафоҷони Бег соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри Кӯлоб ва Зубайдов Сино соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Бохтар дастгир карда шуданд. зимни Кофтуков аз дохили воситаи нақлиёти номбурдагон дар ҳаҷми 70 000 дона капсулаҳои прегабалин дарёфт ва мусодира карда шуд. ман муддати 8 моҳ шуд ки дар тарафи Саховат аптека дорам. ин доруҳоро
ба маблағи 10 сомон бе дорухати духтур мефурӯшам. зимни пурсиш муайян гардид ки номбурдагон ин дорӯҳои сахттаъсири психотропиро аз шаҳрванд ғаниев абдураҳмон абдумавлонович санаи таваллудаш 5 марти 1996 сокини шаҳри истаравшани вилояти суғд дастрас намуда ба дигар шаҳрвандон ба фурӯш мегузоштанд. дар идомаи коркардҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ғаниев абдураҳмон низ дастгир гардида аз ин гурӯҳ дар умум 500 000 дона капсулаҳои прегабалин ки 150 килограммро ташкил медиҳанд дарёфт ва мусодира карда шуданд. зимни тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд ки ҳар кадоме аз дастгиршудагон бо тариқи занҷиравӣ ба ҳамдигар пайваст буда барои ба фурӯш гузоштани ин маводҳои психотропӣ вазифаҳои гуногунро иҷро намуда аз ин ҳисоб манфиатҳои калони молиявӣ ба даст меоварданд. дар натиҷаи ин амалиёти бобарори оперативӣ аз шаҳри душанбе 353 000 дона, аз шаҳри ҳисор 441 800 дона, аз шаҳри турсунзода 50 000 дона, аз шаҳри кӯлоб 100 000 дона, аз шаҳри бухтар 40 000 дона, аз шаҳри ваҳдат 60 000 дона, аз ноҳияи рудакӣ 45 000 дона ва аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ 25 000 дона капсулаҳои прегабалин дарёфт ва мусодира карда шуданд ки дар маҷмӯъ 1 миллиону 114 800 донаро ташкил медиҳанд. воқеан бо мусодира ва пешгирӣ аз панҷшавии ин миқдор дорӯҳои психотропии прегабалин аз эҳтимоли гирифторшавии шумораи зиёди ҷавонону наврасон ба бемориҳои мушкилдавои нашамандӣ пешгирӣ карда шуд. бо дар назардошти далелҳои ҷамъовардашуда нисбати паҳнкунандагони асосии моддаҳои психотропии прегабалин қутбиддинов умедҷон ва аҳрорӯз сабурҷон ки бо роҳи қочоқ ба воридот ва паҳнсозии моддаҳои психотропӣ машғул буданд аз тарафи прокуратураи шаҳри душанбе бо моддаи 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. ҳамзамон нисбат ба аъзоёни дигари паҳнкунандагони моддаҳои психотропӣ протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда бо қарорҳои суд ҷаримабандӣ карда шудаанд. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки зимни муомилот ва хариду фурӯши моддаҳои психотропӣ талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистонро қатъиян риоя намоянд. воқеан боиси ташвишу нигаронист ки мутаассифона баъзе аз наврасон ҳатто хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз беназоратии волидайни худ истифода бурда ба истеъмоли ин маводи сахттаъсир майл пайдо карданд. тибқи хулосаи мутахассисони соҳа истеъмоли мунтазам ғайримақсаднок ва бетавсияи табибон шахсро метавонад ба бемориҳои мушкилдаво гирифтор созад. бо таҳлили вазъи нигаронкунандаи панҷшавии воситаҳои гуногуни нашадор ва маводҳои психотропӣ шаҳрвандонро мебояд дар баробари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ ва бо масъулияти ҷиддӣ бар зидди ин омили номатлуб мубориза бурда пеши роҳи он гирифта шавад. танҳо дар ҳамбастагӣ метавон солимии ҷомеа ва ояндаи дурахшони ҷавононро таъмин намуд. дар мамлакат барои амалӣ намудани стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим барои давраи то соли 2003 ва барномаҳои давлатии кабудизоркунӣ то соли 2040 тасмим гирифта шудааст ки беш аз 2 миллиард ниҳол шинонида шавад. инчунин истифодаи гидрофотокарбонҳо то соли 2029 бояд то 70% коҳиш ёбад. гидрофотокарбонҳо аз ҷумлаи газҳои пуриқтидори галхонаӣ буда асосан дар низомҳои сарднамоӣ ва кондитсионерӣ истифода мешавад. коҳиш додани онҳо ба талошҳои ҷаҳонии мубориза бо тағйирёбии иқлим мусоидат менамояд. ҳадафи стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлими ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 амалӣ намудани чорабиниҳо барои муқоимат ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим дар мамлакат аст. татбиқи чораҳо барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим бо афзалият ба соҳаҳои энергетика, обтаъминкунӣ ва кишоварзӣ аз ҳадафҳои асосии стратегия мебошад. стратегияи мазкур тибқи дастуру супоришҳо ва суханрониҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоишҳои сатҳи баланди байналмилалӣ вобаста ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим аз ҷумла конфронси тарафҳо оид ба тағйирёбии иқлим дар шаҳри Париж ва ҷаласаи пленарии иҷлосияи 72-юми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид вокунишҳои илмии асосноки ниҳодҳои давлатӣ ва ҷамъиятӣ вобаста ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва усулҳои мутобиқшавӣ ба ин паёмадҳоро дар доираи татбиқи бандҳои Созишномаи Париж оид ба тағйирёбии иқлим ва ӯҳдадориҳои ҷониби Тоҷикистонро дар бар гирифта ба татбиқи ҳадафҳои рушди устувор мусоидат менамояд. масъалаи
برنامه تغییریابی اقلیم یکی از مشکلات جدی جهانی معاصر محسوب شده. تأثیر آن به محیط زیست، اقتصادیات و نیکوحوالی اهالی بیش از پیش مشاهده می‌گردد. تغییریابی اقلیم به منبع‌های ذخیره‌های آب تأثیر منفی می‌رساند. خرابشوی منبع‌های ذخیره‌های آب یکی از نشان‌دهنده‌های منفی تغییریابی اقلیم میباشد. در این روند آبشوی با سرعت پریخ‌ها بر اعلا مشاهده می‌شود. در سال‌های اخیر شماره عمومی پریخ‌های تاجیکستان که 13000 را تشکیل داده، منبع 60% آب‌های منطقه آسیای مرکزی است، 1000 عدد کم گردید. با تشبث تاجیکستان قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد درباره اعلان شدن سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخ‌ها و 21 مارس روز جهانی پریخ‌ها قبول گردیده. فوند مقصدناک بین المللی اوید به مسئله های حفظ پریخ‌ها تأسیس داده شد. تاجیکستان سهم مالیوی اولین خود را به این فوند گذاشت. در اساس استراتژی ملی رشد از جانب کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت مملکت، برنامه‌های دولتی از قبیل برنامه دولتی اکولوژی جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2023-2028، برنامه دولتی مجموعی رشد تربیت و معرفت اکولوژی اهالی جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2021-2025، برنامه دولتی رشد منبع ممنونگاه طبیعی دولتی دشت جم برای سال‌های 2021-2025، برنامه دولتی اوید به آموزش و حفظ پریخ‌های جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2010-2030 و برنامه دولتی کبودزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 با قرار حکومت مملکت قبول گردیدند که تطبیق آنها در روند تغییریابی اقلیم مهم است. با فرا رسیدن فصل زیبای بهار و نزدیک شدن جشن بین المللی نوروز، تمام گوشه و کنار پایتخت کشور شهر دوشنبه رنگ و بوی ادامه میگیرد. طبیعت جامعه سبز به بر نموده، هوای فارم و گلهای شکوفان به صورت آغاز موسم نو احیای زندگی و شادی مردم را میرسانند. کارمندان و گلپروران مؤسسه دولتی استفاده‌بری راه‌های ناحیه سینا نیز برای استقبال شایسته این جشن باستانی سهم ارزنده خود را می‌گذارند. آنها در کوچه سینا طبق رمزی سومنک را تشکیل نموده، گرد و اطراف آن را با طرح و آرایش خاص به گلستانی حقیقی تبدیل دادند. گلپروران با محبت زیاد صدها بیخ گل‌های موسمی از جمله لاله‌های رنگارنگ و دیگر گل‌های بهاری را شنانیده، کوچه را با رنگ و تراوت تازه زینت می‌دهند. این منظره نه تنها حسن شهر را بیشتر میکند، بلکه به ساکنان و مهمانان پایتخت روحیه ادانه میبخشد. چون این کارهای آبادانی و کبودزارکنی همه ساله در آستانه نوروز به راه مانده می شود. هدف از آن زیباتر گردانیدن محیط شهر، فراهم آوردن فضای ادانه و استقبال گرم و صمیمی جشن نوروز می باشد. ما گلپروران مؤسسه دولتی استفاده‌بری راه‌های ناحیه سینا کوشش میکنیم که در 4 فصل سال با گل‌های موسمی کوچه و خیابان‌های حدود ناحیه‌مان را آرا و زیبا گردانیم. عین حال در نزد طبق رمزی سومنک در کوچه سینا قرار داریم و گرد و اطراف آن را با گل‌های لاله و گل‌های موسمی آرا و زیبا گردانیده ایستاده‌ایم. کارمندان با حس بلند مسئولیت و محبت به کسب و کار خود تلاش دارند تا هر یک گوشه پایتخت باز هم زیباتر و دلربا گردد، زیرا آبادی و زیبایی شهر نشان فرهنگ و ذوق بلند ساکنان آن است. همین طور با زحمت شبانه روزی کارمندان ساحه کبودزارکنی، شهر دوشنبه روز تا روز به یک گلباغ زیبا تبدیل یافته با قبای ادانه نوروز عالم افروز را استقبال میکند. дар ноҳияи восеъ ба истиқболи ҷашни наврӯз аксияи тозагии шоҳроҳ доир гардид. тавассути ин чорабинии экологӣ партовҳои маишӣ аз шафати шоҳроҳ ҷамъоварӣ ва бартараф карда шуданд. гузориш дар ин хусус. این راه قطعه شفتی شهرهای دوشنبه کلاب از ناحیه وسه میگذرد. از اینجا همه روزه صدها واسطه‌های نقلیات از شهر و ناحیه‌های ولایت‌های جمهوری میگذرند. حالت نگهداری تازگی آن را ناحیه وسه تامین مینماید. با مقصد در حالت خوب نگاه داشتن محیط اکولوژی این موضوع در پیشروی عید نوروز در ناحیه وسه با پیشنهاد شعبه حفظ محیط زیست اکسیه اکولوژی تازگی شهرها برگزار گردید. در اون کارمندان قسم خواجگیداری مؤسسه‌های تعلیمی اشتراک ورزیدند. در جریان آن پرتوهای معیشی جمع‌آوری و برطرف کرده شدند. همین مشتریایی که از ماشینا از رانندگان میپرتویند امور را در سرای راه نپرتویند. ما هم در خدمت همین شما اندامی رایم نه که بسیار بد میپرتویند همین راننده ها. از شما خواهش و التماس داریم که همین
کاغذ و کوله و همیاره در کدای راه نپرتوین. با تازگی رعایت کنین. همی کاغذ و همی افلاسیایی که در راه میپرتین، بسیاری غزدیایی که زنها میپرتین، آنها را در جای در کاری در جایی که همی مصر جمع میشود در هم جا پرتوین. هدف اساسی اکسیای مذکور تولید در شعبه حفظ محیط زیست ناحیه واسه اطلاع دادند. این بهتر نمودن حالت اکولوژی، تازه نگاه داشتن محیط زیست و بلند برداشتن حس مسئولیت شهروندان نسبت به طبیعت اطراف ارزیابی گردید. تشبوس مذکور همزمان برای تربیت فرهنگ اکولوژی اهالی و پیشگیری افلاس شوی شفاتی راهها مساعدت می‌نمایند. گزارش خوجا نظریف، خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. با مقصد تازه نگاه داشتن محیط زیست در ناحیه دنغره نیز هر هفته روزهای استراحتی اکسیای تازگی شهرها و ساحل گذرانده می شود که ساکنان و کارمندان تشکیلات و مؤسسه ها با مسئولیت بلند در این تدبیر اکولوژی اشتراک نموده عهدهداری شهروندی خویش را اجرا می نمایند. گزارش همکارانمان در این خصوص. در دوره نақшачорабиниҳои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи данғара ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ дар ҳама ҷамъиятҳои деҳот ва маркази ноҳия бо ҷалби сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо аксияи тозагиву корҳои дастаҷамъонаи ободонӣ гузаронда мешавад ки мардум бо ҳисси баланди хештаншиносию ватандорӣ дар чунин корҳои ободониву созандагӣ ва беҳтар кардани муҳити зист иштирок менамоянд. дар тадбири навбатии оммавии экологӣ иштирокчиён бо масъулияти баланд сар карда аз назди хонаҳои истиқоматиашон кӯчаву хиёбонҳои ноҳияро тозакорӣ намуданд. роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи душанбе кӯлоб ки аз ҳудуди ноҳияи данғара мегузарад сокинони деҳоти себистон, сафобахш, ҷамъияти деҳоти ба номи исматшариф ва кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия тибқи нақша ҳар ҳафта бо гузарондани соатҳои экологӣ ин масирро аз ҳар гуна алафҳои бегона ва партовҳо тоза карда онро безарар мегардонанд. баргузории чунин чорабиниҳо ва иштироки фаъолонаи сокинони касбу кори гуногун дар ноҳияи данғара собит менамояд ки сол аз сол шаҳрвандон масъулияти баланди шаҳрвандиро эҳсос карда ҳар кадом ҳиссаи худро дар беҳдошти ҳифзи муҳити зист мегузоранд. дар ноҳияи рашт бо иштироки намояндагони касбу кори гуногун тадбирҳои тозагии муҳити зист, кӯчаву маҳаллаҳо ва шинонидани гулу бутаҳои ороишӣ вусъат меёбад. иқдоми мазкур барои баланд бардоштани маърифати экологии сокинон ва тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф амалӣ карда шудааст. корҳои ободониву созандагӣ бо форор растани фасли баҳор дар ноҳияи рашт оғоз гардида сокинони ноҳия бо баргузории ҳашарҳои дастҷамъона дар ободонии маҳал саҳми худро мегузоранд. дар дораи корҳои ободонӣ дар кӯчаҳои маркази ноҳия кормандони ташкилоту муассисаҳо ба ҳашар баромада гирду атрофи корхона ва кӯчаҳоро тозаву озода намуда гулҳои мавсимӣ шинониданд. баҳри сабзу хурам ва зебо гардондани роҳраву гулгаштҳо кормандони ташкилоту муассисаҳо тасмим гирифтанд ки аз обу ҳавои мусоид истифода бурда ҳашарҳои дастҷамъона ташкил намоянд. дар доираи ин иқдом аз тарафи шахси ватандӯст маҳмадҷонзода саидаҳмад ба ноҳия зиёда аз 15 000 бех гулҳои садбарг дастрас карда шуда айни замон дар шафати роҳҳо ва назди бинои ташкилоту муассисаҳои ҳудуди ноҳия онҳоро шинонда истоданд. тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ҳашарҳои дастҷамъонаи сокинон рӯзҳои истироҳатӣ гузаронида шуда заҳмати сокинон ба ободу зебо гардондани ин гӯшаи дурдасти кӯҳистони кишвар мусоидат хоҳад намуд. برای استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای آبادانی و سازندگی در ناحیه خراسان با اوج و سرعت بلند ادامه دارد. در جماعت دهات فخرآباد ساختمان بینای نو دو مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی وسعت می‌یابد. گزارش همکارانمان در این خصوص. در ناحیه خراسان ساختمان 206 انشاءات تعییناتی گوناگون ادامه دارد. از جمله در دهه بهارستان جماعت دهات فخرآباد ساختمان مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 36 که از دو آشیانه عبارت بوده دارای 11 صنفخانه و برای 602 نفر در دو بست پیش بینی شده است وسعت می‌یابد. در بنیاد این مؤسسه تعلیمی ساکنان با صاحبکاران سهم فعال گذاشته عزم دارند که تا سال نو خوانش بینای نو تعلیمی را مورد استفاده قرار دهند. قبلا فرزندان ساکنان دهه بهار
беҳористон дар шароити начандон хуб таҳсил доштан ва амалӣ намудани иқдоми мазкур имкон фароҳам меорад ки хонандагон аз ин баъд дар синфхонаҳои барҳаво ва муҷаҳҳаз ба таълим фаро гирифта шаванд. дар деҳаи айёмчашмаи ҷамоати деҳоти фахробод низ бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 барои 252 хонанда дар ду баст сохтмонаш идома дорад. барои довталабон дар шаҳри Исфара нуқтаи ба қайдгирӣ ва имтиҳонсупории маркази миллии тестӣ ташкил карда шудааст ки онҳо метавонанд аз шароити мусоиди дар ин самт фароҳам буда истифода намоянд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ба туфайли сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷавонони мамлакат имкон пайдо мекунанд ки аз тариқи корбасти донишу ҷаҳонбинӣ тавассути маркази миллии тестӣ ба таври одилонаю холисона имтиҳон супорида ба макотиби олии дилхоҳашон дохил шаванд. дар ин радиф ҷаҳду талоши масъулин ҷиҳати фароҳамоварии шароитҳои созгори имтиҳондиҳӣ қобили тазаккури хоса аст. солҳои қаблӣ хатмкунандагони литсей ва макотиби таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти Исфара барои имтиҳонсупорӣ ба нуқтаҳои ба қайдгирии маркази миллии тестӣ ба шаҳрҳои Конибодом ё Хуҷанд мерафтанд. акнун бо кушода шудани нуқтаи ба қайдгирӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 шаҳри Исфара мушкилоти хатмкунандагон ҳалли худро пайдо кард. мувофиқи ҳисоботҳои оморӣ зиёда аз 850 нафар хатмкунандагони шаҳри Исфара аз қайди маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштанд. инчунин довталабони шаҳри Исфара имкони супоридани имтиҳонҳои марказомидаро дар шаҳри Исфара доранд. хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ имкон доранд барои ҳуҷҷатсупорӣ ва имтиҳонсупорӣ ба дигар шаҳр нарафта инҷо ҳуҷҷат ва имтиҳон супоранд. ҳамасола дар ҷаҳон 15 март ҳамчун рӯзи умумии ҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҷашн гирифта мешавад. вобаста ба ин санад дар шаҳри Кӯлоб ҳамоиш доир гардид ки ҳамкоронамон аз рафти он гузориш медиҳанд. дар шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҳамоиш баргузор гардид ки дар он раёсати шӯъбаи минтақавӣ, кормандони раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ ва соҳибкорон иштирок намуданд. дар ҳамоиш иброз гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон чун узви комилҳуқуқи Созмони Милали Муттаҳид ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамасола 15 мартро ҳамчун рӯзи ҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҷашн мегирад. инчунин муовини сардори раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон оид ба баланд бардоштани маърифатнокии истеъмолкунандагон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон маълумот дод. ҷиҳати огаҳии ҳозирон, филмҳои кӯтоҳмуддат дар мавзӯъҳои гуногун оид ба ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва пешгирӣ аз амалиётҳои қаллобон намоиш доданд. муовини сардори шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб низ зимни баромади хеш оид ба ваколатҳои Бонки Миллии Тоҷикистон дар самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони хизматрасониҳои молиявӣ, воситаҳо, ҳисобот ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар ин самт амалкунанда маъруза кард. ҳамоиш бо суолҳои иштирокчиён ва ҷавобҳои мушаххаси мутахассисона анҷом ёфт. дар муассисаи давлатии агентии миллии созмони байналмилалии рақамигузории стандарти китоб хонаи китоби Тоҷикистони Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон филиали кафедраи китобшиносӣ ва библиографшиносии муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ифтитоҳ гардид. гузориши Меҳрон Азимӣ. рӯзи 14 марти соли 2026 дар муассисаи давлатии агентии миллии созмони байналмилалии рақамгузории стандарти китоб хонаи китобии Тоҷикистони Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон филиали кафедраи китобшиносӣ ва библиографшиносии муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ифтитоҳ гардид. дар маросими ифтитоҳи филиали кафедра олимону адибон ва донишҷӯён иштирок намуданд. тарбияи мутахассисони болаёқат ва ҷавобгӯ ба бозори меҳнат дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад.
در مؤسسه دولتی آثارخانه ملی دستگاه اجرای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به افتخار جشن نوروز بین المللی نمایش عنعنوی تحت عنوان از نوروز تا نوروز افتتاح گردید. نمایش نگاره‌های نو و جالب آثارخانه را در بر می‌گیرد. این چکانی منقش دوام سال اخیر به فوند آثارخانه ملی وارد شد و اکنون کلانترین گلدوزی آثارخانه به شمار می رود. نگاره زیبا در نمایش عنعنوی تحت عنوان از نوروز تا نوروز به معرض گذاشته شده است. آن از جانب 6 چهره خوش سلیقه هنرمند رجب غفورov و شاگردانش در مدت 6 ماه دوخته شده است. چکانی کلانترین آثارخانه ملی 6 متر درازی و 6 متر پهنایی دارد. در مدت 6 ماه همین را دوختیم بود کردیم. راست گپ که با آرزوم بگیم رسیدیم 59 تک بر دیوالی دوختگی بودم در همین حیاتی مثال همین دوامی همین هنرمندیم ایش هستم شاید. اکسپانات نو جالبی آثارخانه ملی در مراسم افتتاحی نمایشی از نوروز تا نوروز توجه اولین تماشابینان را که از حساب نمایندگان دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، وزارت و اداره‌ها و مؤسسه‌های عالی تعلیمی بودند به خود بیشتر جلب کرد. در این نمایش تماشاباب در مجموع 665 عدد نمونه‌های گوناگون میراث تاریخی و فرهنگی که دوام یک سال یعنی از نوروز سال 2025 تا نوروز سال 2026 با راه‌های گوناگون، اکسپدیسی‌ها، خرید و قبول تحفه جمع‌آوری گردیدند به معرض تماشا گذاشته شدند. اکسپونات جالبی دیگر در این نمایش کوزه دو دسته آبگیری با خط قدیمی باختری میباشد که در رفت برگزاری کوشش‌های باستانشناسی آثارخانه ملی از یادگاری حلقه‌جری ناحیه خراسان کشف شده است. نادریت این آثار تاریخی پیش از همه در آن است که در بدنه این ظرف نوشتجات با خط و با زبان باختری کتابت شده است که این ظرف اهمیت مهمی علمی تاریخی و سطح جهانی دارد و این بار اول از حدود امروزه تاجیکستان کشف گردیده است که یکی از دستاوردهای مهم در زمان صاحب استقلالی کشور به حساب می رود. مورد ذکر است که از نوروز سال 2025 تا نوروز سال 2026 از جانب پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی 5 عدد آثار گوناگون تاریخی و فرهنگی با آثارخانه ملی اهدا گردیدند. همه این نگاره‌های نو از جمله چکانی کلانترین آثارخانه ملی را ساکنان و مهمانان پایتخت می توانند تا سنه 23 مارس سال روان در نمایش عنعنوی از نوروز تا نوروز تماشا کنند. номинация милли